айни ҳол мо дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 қарор дорем. Инҷо аввалин марҳилаи имтиҳонсупорӣ оғоз гардидааст. Чӣ тавре ки худ дида истодаед, волидон интизорӣ мекашанд, яъне фарзандонашонро ба ин мактаб оварданд, то имтиҳон супоранду ба донишгоҳҳои олӣ дохил шаванд. Моро пайгирӣ намоед. марҳилаи аввали имтиҳонсупории довталабон оғоз гардид. Дар вилояти Суғ 13 марказҳои имтиҳонсупорӣ мавҷуд аст. 18 000 довталабон аз қайди маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштанд. ҳоло онҳо аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ барои супоридани имтиҳон ҳамроҳи волидонашон ба муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 19 ҳозир шуданд. вақти имтиҳонсупорӣ аз соати 9:20 оғоз гардида 5 соат давом кард. волидон бошанд аз омодагии фарзандонашон ҳарф заданд. имрӯз набирама ба имтиҳонсупории миллии тест ба овардам. ман боварӣ дорам ки набирам баҳои аъло супурда ҳамин миллии тестипа дохил мешавад. ҳамин рӯз мо аз саҳар там ки ман ҳамин роҳ ба биромдим там ҳамин набирама тайёргарӣ дода кутам ки ман чанд рӯз бо тайёргарӣ достем ва имрӯз мо мана имтиҳонсупориба имрӯз омадем боварӣ дорам ки вай дохил мешавад. арои ихтисос худаш дохил мешавад. набери ман пешавои технолог мешудагӣ илоҳим орзуи ҳаваса кашвар расад. боварӣ дорам ки баҳои аъло кир дода мебурод. тайёриш нағз буд. ҳамроҳи акош ёрдам медод, хамтар тайёрӣ медид. дар ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 96 000 довталаб аз қайди маркази миллии тестӣ гузаштанд. дар муассисаи таълимии миёнаи умумии рақами 19 240 нафар довталабон имтиҳон супориданд. баъд аз 7 соати супоридани имтиҳон довталабон метавонанд аз кабинети инфиродии худ истифода намоянд. зикр гардид ки натиҷаи имтиҳон санаи 25 июли соли ҷорӣ муайян гардида ба ҳар як довталаб тариқи паёмак равона карда мешавад. намояндаи ваколатдори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Хурсанд Раҳмонов аз қоидаҳои имтиҳонсупории довталабон ҳарф зада зикр намуд ки довталабон аз рӯи ихтисоси гурӯҳи якум яъне табиӣ ва техникӣ имтиҳон супорида истоданд. довталаб бе ягон доштани чизҳои зиёдатӣ ба маркази имтиҳонӣ иҷозат дода мешавад. ба довталаб кадом ҷуздонҳое ки кадом ашёҳо лозим аст ки ба маркази имтиҳонӣ дорад. 2 дона ручкаи сиёҳи рангаш оддӣ, шиноснома ва даъватнома. дар муассисаи таҳсилоти рақами 19 яъне ки маркази имтиҳонӣ 0204 аллакай барои супордани имтиҳонҳои марказии дохилишавӣ зиёда аз 39 синфхона омода аст ки барои супордани имтиҳони довталабон омода карда шудааст ва аз ин шумора имрӯз дар 17 синфхонаи маркази имтиҳонӣ довталабон имтиҳони худро месупоранд. вобаста ба гурӯҳи ихтисосҳо вақти супордани имтиҳонҳои марказонидаи дохилишавӣ гуногун мебошад. аз ҷумла имрӯз гурӯҳи ихтисосҳои якум аст, яъне ки табиӣ ва техникии имтиҳон месупоранд. 220 дақиқа вақт ҷудо шудааст ки ин ҳам бошад оғози имтиҳон аз соати 9:20 мешавад, анҷоми имтиҳон бошад соати 13:00. аз рӯи низомномаи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон довталаб вақте ки дохили синфхонаи имтиҳонӣ мешавад, баъд аз 60% вақти асосӣ довталаб ҳуқуқ дорад ки синфхонаи имтиҳониро тарк намояд, яъне китобчаи тестии худро гирифта варақаи ҷавобро ба маъмури имтиҳон супораду синфхонаи имтиҳониро тарк намояд. волидон дар толори интизорӣ ҷараёни имтиҳонсупории фарзандонашонро назорат мекунанд. масъулини маркази миллии тестӣ аз шаффоф гузаштани имтиҳон ҳарф зада ба волидон таъкид намуд ки ба фиреби қаллобон дода нашаванд, зеро натиҷаи имтиҳонро барномаи худкор муайян мекунад. ҳай ҷавобҳое ки аз кабинети инфиродӣ мегирад, яъне худи ҳамин рӯз пур карду маркази миллии тестида супорид. ҳамин 4 субтест 4 кара 20 80 хол мешавад. як бор муайян кунед ки ҳамон ашхоси қалобу нопоке ки шуморо ваъда карда буд, ягон холи фарзанди шуморо зиёд кард ин ки кам кард, наметавонад. ба ҳамин монанд рӯзи 20 июл натиҷаи имтиҳон смс меояд. 20 июл яъне ки
фарзанди шумо имрӯз имтиҳон супорид, аз ҳар як сутра чанд хол гирифт. Бинед. Худи ҳамин рӯз аз имтиҳон биромад, 7 соат пас ҳисоб кардед 80 хол. Рӯзи 20 июл смс омад 80 хол. рӯзи 25 июл холро ба бал мебаранд. тақсимоти асосӣ. 10 сол мешавад ки маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад. Ҳамасола давталабон тариқи маркази миллии тестӣ ба донишгоҳҳои олӣ дохил мешаванд. Соли ҷорӣ низ давталабон тариқи ин марказ имтиҳон супориданд. Натиҷаи имтиҳонҳои супоридаи онҳо санаи 25 июл расман эълон карда мешавад. Инчунин ба рақами телефони довталаб ва кабинети инфиродии ӯ натиҷаи имтиҳонҳо ва холи ба дастовардаи довталаб ҷойгир карда мешавад ки онро танҳо довталаб метавонад истифода намояд. гузориши Манзура Бахтиёрзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.